Assalomu alaykum hamvatanoni aziz, barodaron, kasoni ки видеоро тамошо мекунанд. Мо ҳамаи видеоро ваъда кардагӣ будем, сабт карда истодаем. Худам сабт мекунам. Ягон монтаж надорад. Барои ҳамин аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоям ки агар ба ягон хатогӣ роҳ додем, ба ягон гапҳои ки ба шумо маъқул набошад гуфтем, узр мехоҳем. Коронавирус ин вирусе мебошад ки соли 2019 моҳи декабр дар ҳамсоя давлатамон пайдо шудагӣ буд. Дар Хитой, ҷумҳурии Чин. соли 2019 ба дигар пайдо мешавад. То ҳол лечение муайяни худро наёфтааст ва як миқдори зиёди мардуми халқии Чин ба ҳалокат расиданд. Коронавирус чист? Ин коронавирус вирусе мебошад ки аслан аз ҳайвонот ба инсоният гузаштааст. зооноз мегӯянд, аммо аз ҳайвон ба инсон гузаштааст. асосан кадом қисми организми инсонро коронавирус зарарашон мерасонад. Асосан ин чи аст? Желудочно-кишечный тракт мегӯянд ба русӣ. қисми желудочно-кишечный тракт, узвҳои ҳозима ва узвҳои нафаскашӣ. Коронавирус дар муҳити беруна анқадар зиндагӣ карда наметавонад ва устойчивост дорад. Дар хунукӣ намемирад ва дар гармии зиёда аз 50 градус ин вирус ба ҳалокат мерасад. нишонаҳои асосии коронавирус чист? нишонаҳои асосӣ: дар ҳолати атса задан дард ҳис мекунад бемор ва дар ҳолати фурӯ бурдан камтар дард ҳис мекунад. ин нишонаҳои аввал ҳастанд. баъд дарди сар, норасогии ҳаво, сурфазании зиёд ва ҳарорати баланд. аслан ин симптомҳое ҳастанд ки дар ҳамин дар гриппи оддӣ ҳамин симптомҳо дида мешаванд, вале каме дигар хел аст. барои ки ин як намуди вируси нав мебошад. дар 32 давлати ҷаҳон ба хайр гирифта шуданд ва ҳозир ман аз шабакаҳои интернетӣ хондам ки чанд ҳазор як дафъа 80% инсоният ҳамин касалиро шакли сабукашон мегузаронад ва 13.8% онҳо шакли вазнинтарини вирусро мегузаронанд, бемориро, ва ба ҳалокат мерасанд. то имрӯз дар Тоҷикистон ба хайр гирифта нашудааст инсоне ки мисол ба коронавирус дучор шуда бошад. ягон ҷои ҳарос нест. инро вазорати тандурустӣ гуфтааст. ягон одам ҳоло дар ин ҷо ба хайр гирифта нашудааст. ҷои тарсу ҳарос нест. фақат якчанд қоидаро бояд мо риоя намоем. дар ҳолати бисёртар дастро шустан лозим. бо даст бисёр ба мисол қисми рӯи худ бояд контакта набошем. баъд бисёртар дастонро шустан лозим ва дар масоҳати 1 метр бо инсонҳо суҳбат кардан дар кор, барои чи ки мумкин аст наздиктар аз 1 метр шуморо сироят кунад ҳамин одаме ки агар ба ҳамин касал гирифтор бошад. хулоса то имрӯз ваксина ихтироъ карда нашудааст, ваксинаи ин вирус, ва инсонҳое ҳастанд ки табобат шуданд, симптоматически табобат мегӯянд, табобатшудагиҳо низ ҳастанд. ва боз чизе ки хондем мо
از استاتستیکا بسیارتر آدمایی که ایمونیتتشان سوست است. برای همین بسیارتر باید ما غذاهای استعمال کنیم که ایمونیته ما رو بالا نبرد. باقی اگر جای هراس نیست، در تاجیکستان این بیمار واقعا گرفته نشده است، جای هراس نیست، فقط خود رو احتیاط کردن لازم. باقی خداحافظ.